дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон ҷаласаи сайёри шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр баргузор гардид. Дар ҷаласа ҳолати иҷрои талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар давраи соли 2018 ва 11 моҳи соли 2019 мавриди ҷамъбаст ва таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. Зимни баргузории ҷаласаи сайёр зикр гардид, ки дар шароити ҷаҳонишавӣ мо ба ҷалби аҳли ҷомеа бахусус падару модар бояд наслеро тарбия карда ба воя расонанд, ки аз нигоҳи одобу ахлоқ, донишу заковат, худшиносиву ҷаҳонбинӣ ба ниёзмандиҳои ҷаҳони муосир мувофиқ бошанд. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд маҳз ба масъалаҳои тарбияи насли наврас нигаронида шуда, иҷроиши бечунучарои он такони ҷиддие дар ин самт хоҳад буд, зикр гардид дар идомаи ҷаласа. ҳамчунин гуфта шуд, ки таҳлилу омӯзиши қонунгузории мазкур нишон додааст, ки новобаста аз чораҳои андешидашуда дар фаъолияти шӯъбаҳои дахлдори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон, шӯъбаи корҳои дохила ва сохторҳои марбута дар ин самт камбудиҳо ҷой доранд. бинобар ин дар рафти ҷаласаи шӯро диққати ҳозирин ба камбудиҳои ҷойдошта ва роҳҳои бартараф намудани онҳо ҷалб карда шуд. аз ҷумла қайд карда шуд, ки барои вайрон кардани талаботи қонуни мазкур дар соли 2018 46 нафар ва 11 моҳи соли равон 55 нафар волидайн ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. ин нишондиҳандаҳо аз он шаҳодат медиҳад, ки то ҳол баъзе аз волидайн масъулияти худро дар таълиму тарбияи фарзанд ба таври амиқ дарк накарда, нисбат ба тарбияи фарзанди худ беэътиноӣ зоҳир мекунанд. дар анҷом дар қарори шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Бӯстон, аъзоёни шӯро, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон, комиссия оид ба ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, шӯъбаи маориф, бахши ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ, бахши кор бо занон диққат дода шуда, зикр гардид, ки дар самти таъмини иҷроиши талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба тартиб даровардани нақши чорабиниҳои фаъолияти худро пурзор намуда, дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монанд.